Ассалому алейкум дӯстони азиз, ҳозир нағзои саломати хубай чанд вақт буд ки раз продажа надоштем навор марамат як нуқтаи савдоро боз ҳамаш мода тавсия метиҳам. Нигоҳ кунед, ҳама чизошон 50 сомон шудаги раз продажа. Бозори Корвон тарафи Тило бозор байни 11 ва 12 дарвоза мешава. Ин ряди магазинои шишагӣ, магазин рақами 49 ҳам қалибосакҳои хушрӯ доранд духтаро. Мана марамат нигоҳ кунед, фасонишона бинен 50 сомон чиз мегирем 50 сомонай ози ворид мегардем аз дохил машмода нишон метиҳам. Мошалло нигоҳ кунед духтарако чӣ қа либосҳои фасон доранд. Ҳамаи ҳамин 50 сомон. Аксияи калон рафтаста чизе ки мегирен сифатҳои беҳтарин ҳамаш 50 сомон духтарако. Мана марамат биёен киртачора бинен охи чӣ хушрӯчай 50 сомон двойкаям ҳастай тройкаям ҳастай ира бинен охи духтарако моделҳои фасони фасон 50 сомон алакай сезоншон омадастай духтаро сентябрда алакай амёра мепӯшанд кӯдако 50 сомон барои садик мегирен барои хона мегирен ягон ҷо равак мегирен 50 сомон сифатошон да гап нестай духтарако як бор биён муқоиса кунед материали ира хушрӯгиша бинен духтаро 50 сомони ина марамат бозори Корвон тарафи Тило бозор байни 11 ва 12 дарвоза мешава 49 магазина қайё хушрӯване духтаро нигоҳ кунед ҳам қафасонак 50 сомон двойкаяй мана ишам хушрӯ инашам хушрӯ ҳамаш 50 сомони ина нигоҳ кунед да духтарако мана мино ҳамаша 50 сомоная ира бинен чихе фасонакай духтаро распродажаи калони калон дарана ми нуқтаи савдо марамад ина хелиёшам ҳастай 50 сомон ина кадомиша мегирен духтарона писарона ҳамаш 50 сомони ина моделҳора бинен бурижачиошам хушрӯ хичонам хушрӯ ҳичи намешаванд аз навараждон сар карда то 6 солара дар ин нуқтаи савдо шумо размер меёбен. Мана нигоҳ кунед чиха бисёрай ҳамаи ҳамин киртачаву ҳамин ҳамаш 50 сомия на мана ҳамин вес магазин гуфти гапо чизе ки мебинен духтарако 50 сомонай мана аҷоиб хушрӯ духтарона писарона нихе платчикои хушрӯ чизе ки мегирен 50 сомон духтаро успед кунед барое ки медонам ира дарав тамом мекунанд качествои зури зура либосакое ки 100 сом 80 сом 120 сом буд ҳамаш ҳози 50 сомони штагай мана ино бо муслиниян ана материали муслина мепирса дида инам двойкачо бисёрш муслиновиян ҳамаша ҳози 50 сомони акция кардагиян метавонен омада бо айпеш хитон тамошо кунен баъдан харидорӣ кунен. Ёдовар мешавем размеро аз ами навараждёни сар карда то 6 солара размер ҳаст ба ҳазу размерои гуфтагитона меёбен. Мана нигоҳ кунед мана 50 сомон сифатҳои зури зур кадомиша ки мегирен 50 сомон духтарако моделҳора бинен охи чихе бисёрай мана ина ёяма сифатҳои беҳтарин 80 сом 100 сомон будан ҳозир ҳамаш 50 сомон шудагиян. ина тамошобино иёра бинен охи двойкои хушрӯ ҳамаи чӣ дорам бовар мекунед ҳам қа бисёрай ҳам қа интихоби зиёди фасонай ҳамаша 50 сомонӣ кардагиян мана аз ҳисобе ки беҳад бисёрай якта ба якта нишон дода намеша инора духтаро лекин шумо биёен хитон ба ҳазур тамошо кунен бинен боварӣ дору маҳқултон меша ина миноям ҳамаш кӯдак бинӣ рафтаиста бошен ина 80 сума 100 сума будан ҳози 50 сомон шудагай янамуд сифаташ хубай ки ҳамиёяма ина духтаро нигоҳ кунен фасониира диден 50 сомон духтарако ягон ҷода ин нарх нестай успед кунен чӣ хеле гуфтум либосҳои қиматира ҳамаша акция кардагиян 50 сомон мана и тарафта бо двойкои калон диден двойкои калон ҳастай шортику майка ҳастай брижа ҳастай хулас чанд моделай 50 сомон мана инора бинен хушрӯчаи двойка на ин ҷинсакай комбинзонаш духтарако материалаш беҳад нағзак 50 сомон мана ҳатман биёен бозори Корвон тарафи Тило бозор байни 11 ва 12 дарвоза 49 магазин мана иноша бинен платишкора ира бинен духтарако ҳама намуд платишкои хушрӯ инами моделҳом қафасонай пеш бо материалша гап намезанен қа хушрӯи материалш бо мана 50 сомон ина ё двойкаян 50 сомон у фасоноям 50 сомон ҳамашона бай двойкоям 50 сомон ина вилуран духтарако ҳичи намеша сифати беҳтарин шушта шушта кӯдак да мепӯшонен ина двойка 50 сомон
حتما بیاین با خودتون ایپش تماشا کنین. ایپش با فسانی بدای اینا پیژامایی اوریجینال دارن. دیدن این ماتریالش خشروی بامبوکای باری گوانجوی دخترا من بامبوک یا تمیگرین شتا میپوشه کودک 50 سومون. اینا بچگیش هم هستای من دخترونش هم هستای. به حد پیژامایی فورم خوش رو برای کودک حتما بیاین. برای تیرماهی برای که علاقه سنتیابر دا کودکا دا میکوین همه نموچه آوردگی هستن در این نقطه سودا. اینا چی نموده در کورایتونه اومده ایپش تماشا کرده بینین. ای چی ای؟ ایره بینین مسلین بی شورتیک مایکا. ای هم چای کی دخترو منه بیاین. چخیلی گفتم بار بسیاری بدای همش نشان دادن همیشه دیدن همه همی برای با کسانی که آبتو میگیرن اینا آبتوی هم دارن دخترا بیاین ایپش با همراه خودشون هم صحبت شوین یا که رقمشون هست نویسین شما دا با میفهمونن. با همین نوار امروزای ما جان بس میشود. خیر سلامت باشین.